Ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Умар Азизов аст. Имрӯз тасмим гирифтем ки вақти худро ҷудо карда каме дар бораи нос суҳбат кунем, ба хотире ки зиёд суолҳо дар ҳамин маврид аст дар зери ҳар як навори ман ки ба мардонагӣ зарар дорад нос ва чӣ гуна метавонем ки онро партоем, ба куҷо зарар дорад. Ва мо тасмим гирифтем ки вақти худро ҷудо карда дар ҳамин мавзӯъ маълумотҳои пурраро аз сомонаҳо ҷамъ кунем ва он маълумотҳое ҳастанд ки аз нигоҳи тиб ҳастанд, аз нигоҳи илм ҳастанд. Мо аз нигоҳи дин гап намезанем, ба хотире ки ба оиди нос бениҳоят зиёд уламоҳое ҳастанд ки аллакай гапҳои худро гуфтагӣ ҳастанд ва ҳаром аст, ҳалол аст. Инро ба фикрам шумо аз ман беҳтар медонед. Мо танҳо аз нигоҳи тиб гап мезанем ва ҳар нафаре ки мехоҳад ин одатро партояд, мо албатта ки мефаҳмонем чӣ гуна бояд ин одатро партофт. Ва ҳар нафаре ки фикр мекунад нос ба ӯ ягон зарар надорад, ҳама 100% аст, бигзор тамошо накунад ин наворро, навор барои он кас нест. Вале пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунем, мехоҳам як эълонро ба шумо расонам. дӯстони азиз, эълон чунин аст ки шумо бениҳоят зиёд таги ҳар навори манро намедонам агар хонда бошед, аз намедонам 20, 30, 50, 100 савол танҳо дар мавзӯи мардонагӣ бениҳоят зиёд менависед ва мо наметавонем ки ҳар рӯз дар бораи мавзӯи намедонам мардонагӣ дар ютуб канали худ навор карда ба шумо пешниҳод кунем, ба хотире ки дар ин ҷо занҳо ҳам бениҳоят зиёд ҳастанд. ва мо тасмим гирифтем ки ҳамин корро, яъне ба саволҳои шумо ҷавоб гардонанро дар мавзӯи мардонагӣ дар инстаграми ман гузаронем, ба хотире ки инстаграми ман маҳкам аст ва танҳо мардон метавонанд ки дохили инстаграми ман шаванд. ва бояд гуфт ки аллакай ба якчанд саволҳо ҷавоб гардонагӣ ҳастанд дар инстаграм, намедонам тариқи 1 дақиқа зиёдтар бошад дар мавзӯи намедонам зарари протеинҳо, он маҳсулотое ки шумо мехӯред ва машқ мекунед ба мардонагӣ, зарари намедонам энергетико, зарар доранд ё ин ки фоида доранд. хуб дар бораи простамол, уноменс, дефенс, дар бораи ҳар гуна доруҳою намедонам саволҳое ки шумо медиҳед, мо онро мехонем ва ҳар рӯз ба як суоли шумо дар инстаграм тариқи 1 дақиқа ё ин ки зиёдтар бошад шояд ҷавоб мегаронем ҳар рӯз. вале инстаграми ман як бори дигар такрор мекунам ки маҳкам аст ва танҳо барои мардон иҷозаи вуруд аст. яъне агар шумо мард бошед, метавонед ки дароед ва запрос равон кунед ва мо онро қабул мекунем ва метавонед ки ба ҳазур наворҳои моро дар ин мавзӯъ тамошо кунед. вале мо ҳар рӯз дар бораи мардонагӣ мутаассифона дар ютуб канали худ навор карда наметавонем. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро дар бораи нос. агар миллати тоҷикро дар асрҳои пеш аз рӯи намедонам олимону шоирону шахсони бузургаш мешинохтанд, айни замон бошад мутаассифона моро аз рӯи носкашиямон дар бисёр давлатҳо аллакай мешиносанд. ва агар ягон рӯз гирем дар худи Русия ба ягон роҳ гузашта истода бошад ва бинад ки дар он ҷо сабзова аст, мисли намедонам ахлоти ягон парранда, он албатта мефаҳмад ки ба ин роҳ албатта ё тоҷик гузаштааст, ё узбек гузаштааст, ё қирғиз. мутаассифона дар байни ҳамин се миллат бениҳоят зиёд носкашӣ паҳн шудааст. албатта ҳамин миллат, се миллат кӯшиш карда истоданд ки дигар миллатҳо ҳам ба ин кор одат кунанд ва аллакай чандин намунаҳо ҳастанд ки аллакай русҳову украинцову намедонам дигар миллатҳо ҳам ба ин одат гӯем ки майл карда истоданд. вале ба ҳар ҳол зиёдтар дар байни миллати мо паҳн шудааст ва мутаассифона моро аз рӯи ҳамин мешиносанд ки тӯли 200 сол шуда бошад агар яъне пайдоиши нос, мо то ҳанӯз дар ҳамин 200 сол то ҳанӯз ҷои ностуфкунии худро ёфтагӣ нестем. хоб, бояд гуфт ки бисёриҳо мегӯянд ки 1000 сол шуд миллати тоҷик нос мекашад. на, ин дурӯғ аст. албатта нос ҳамагӣ 200 сол зиёд шуда бошад, 200 сол шудааст баромадани нос. тамоку албатта чанд сад сол шуд, аллакай 500-600 сол зиёдтар шуд истифода барияш, вале худи нос, тамоку дар шакли нос ҳамагӣ 200 сол шудааст ки истифода мебаранд. خدت ريش متى خدت بيو барои оне ки мо бидонем ки нос зарар дорад ё ин ки фоида, албатта мо бояд таркиби носро бидонем. аз чӣ иборат аст? таркиби нос асосан иборат аст аз тамоку, об, оҳак ва баъзе аз истеҳсолкунандагон мегӯянд ки ахлоти мурғро низ ба он дохил мекунанд. Для изготовления насвая мы вначале собираем куриный помет и перемешиваем с водой. Но ввиду того, что в городе трудно найти куриный помет, я завел в доме несколько куриц. И их помет я собираю и делаю настойку для насвая. баъдан таҳқиқотҳои охирин нишон доданд ки дар таркиби нос инчунин мушияк, яъне марги муш
ва кат меёфта шудааст ва бояд гуфт ки ин ду чиз метавонад ки дар бадани шумо оҳиста оҳиста ҷамъ шавад ва ба гурда, мағзи сар ва шуш бениҳоят зарари калон расонад. Хуб оиди ине ки дар кадом шароитҳо тайёр мешавад, фикр мекунам гап ҳам назанем мешавад, чунки ман медонам ки дар онҷо дар вақти тайёр кардани нос ягон қоидаи санитарӣ риоя намешавад. Хорошенько перемешиваем и добавляем настойку из куриного помета, которую мы раньше подготовили. хуб дӯстони азиз, акнун биёед каме дар бораи зарарҳои он суҳбат мекунем ва ман нуқта ба нуқта мефаҳмонам ки ба кадом системаҳо зарар дорад нос. Хуб якум зарараш ин ба дандонҳо аст. Дандони мо як рӯйпӯше дорад, онро эмаль мегӯянд ва нос кашидан муддати дароз ҳамин хел мекунад ки ҳамон эмали рӯйпӯши дандон вайрон мешавад ва дандонҳо мепусанду дард мекунанд. ва ҳастанд шахсоне ки мегӯянд ки доктор мо 10-15 сол шуд намедонам нос мекашем вале дандонҳои мо дард намекунад. Хуб ва шумо мегӯям ки дӯстони азиз, як бор шумо назди стоматолог равед ва гӯед ки дандони шуморо аз қисми пушташ як бор ба шумо нишон диҳад ва он ранге ки дандони шумо гирифтагӣ аст, яъне ин саршавии ҳамон процесси вайроншавии эмаль, хуб ҳамон ранге ки дар пушти дандони шумо мешавад, фикр мекунам як миллати Ҳиндустон метавонад озод праздники ҳоли худро гузаронад. хуб инчунин вобаста аз оне ки дандон мепусад ё ин ки намепусад, даҳони шумо бениҳоят бӯи ғализ мекунад. шумо инро шояд ки аҳамият надиҳед ба хотире ки ба бӯи худ худатон одат мекунед, вале шахсоне ки дар гирду атрофи шумо ҳастанд, махсусан агар гирем оилаи шумо, фикр мекунам ки бинии онҳо сӯхта мегирад аз бӯи ғализе ки аз даҳони шумо мебарояд. хуб дуюм зарари нос ин ба системаи ҳозима аст, махсусан дар ковакии даҳон, дар сурхруда ва гӯем ки меъда метавонад ки саратон ё ин ки ба русигӣ гӯем рак пайдо шавад ва бояд гуфт ки ҳамон шахсоне ки ҳамин тамокро парвариш мекунанд аз фосфорни удобрения зиёд истифода мекунанд ки дар таркибашон радиоактивные вещества дорад ва оқибат вақте зиёди баъд истеъмол мекунед, истифода мекунед дар иқтараш носро, ин метавонад ки сабаби пайдоиши саратон ё ин ки рак гӯем дар ковакии даҳон, забон, дар гулӯ, дар сурхруда ва меъда шавад. ва ҳастанд шахсоне ки шояд гӯянд ки бобои ман 80 сол шуд, намедонам 70 сол шуд, нос мекашад ва саратон нашудааст. ҳастанд шахсоне ки бобои онҳо, яъне ки бо сабаби нос кашидан оқибат ба ҳамин ҳолат афтидагӣ ҳастанд ва дар онҳо ҳамин ҳолат дида мешавад. ва бояд гуфт ки шумо аз сабабе ки духтур нестед, бисёр чизҳоро намебинед. дӯстони азиз, вақте шумо ҳам духтур шудед, ин ҳолатҳоро албатта ки шояд ки бинед. дар умум гирем байни носкашу шахсе ки нос намекашад, пайдоиши саратон зиёдтар дар байни шахсоне мешавад ки онҳо нос истифода мекунанд, носро мекашанд муддати тӯлонӣ. сеюм зарари нос ин таъсир ба худи меъда аст. албатта дар бораи саратон гап задем, вале инчунин метавонад ки кашидани носи зиёд метавонад ки баланси кислотае ки дар меъдаи мо аст ҳамонро вайрон кунад ва оқибат ба он оварда мерасонад ки шахс ба бемории илтиҳоби меъда гирифтор шавад, ки онро гастрит мегӯянд ва вақте хронический гастрит шуд, онро табобат кардан бениҳоят мушкил аст. дӯстони азиз, чорум зарари нос ин албатта ба ҳолати рӯҳии инсон аст, яъне ба психика. ва шумо бояд донед ки тамоку, яъне ки ҳамон носе ки аз тамоку иборат аст, дар таркибаш никотин дорад ки вақте шумо онро муддати чанд рӯз истифода мекунед, аллакай аз он вобаста мешавед, ки онро мегӯянд никотиновая зависимость дар тиб. ва бояд гуфт ки вақте шумо як муддати носро намекашед, шумо метавонед ки бенастроение гӯем ба қавле шавед, яъне сари шумо тез вайрон шавад барои як чизое ки гӯем ки ночиз ҳастанд ва вақте шумо ҳамон як каш носи худро мекашед ва баъдан ҳолати рӯҳии шумо хуб мешавад. инро мегӯянд никотиновая зависимость ва баромадан аз ин бениҳоят мушкил аст ва вақте шумо аз ин вобаста шудед, бениҳоят мушкил ҳамин вобастагӣ аз никотин аст ки шумо носро партофтан наметавонед. панҷум зарари нос ин албатта ки ба потенсия аст, яъне ба мардонагиро паст мекунад ва ин исбот шудааст. тамоми вобастагиҳо аз арақ, намедонам, шахс агар арақхӯр шавад, вобаста аз он мешавад, қиморбоз шавад, вобаста аз ин мешавад ва агар маводи мухаддирро истифода кунад, вобаста аз ҳаминҳо мешавад. ва никотиновая зависимость ки бо сабаби носкашӣ пайдо мешавад, шумо вобаста аз ҳамин мешавед, инам сабаби пастшавии мардонагӣ мешавад. хуб ҳастанд шахсоне ки мегӯянд ки доктор мо 10-15 сол шуд нос мекашем ва мардонагиамон хуб аст. хуб якумаш ки шумо ягон бор назди урологам нарафтагӣ ҳастед бисёрии шумо, ва дуюмаш ин ки хубтар мешавад ки аз оилаи худ пурсед ва онҳо хубтар медонанд ки мардонагии шумо аввал чӣ хел буд
ҳоло чӣ гуна аст? Инчунин метавонед аз оилаи худ пурсед ки бо он кас приятна аст ё ин ки не. Вақте шумо дар назди он кас ҳастед, аз даҳони шумо бениҳоят бӯи ғализ меояд, новобаста аз оне ки шумо мегӯед ки мо даҳонро мешӯем, фалон корро мекунем. Не, дӯстони азиз, он бӯй муддати тӯлонӣ агар шумо вақте нос мекашед, он бӯй мемонад дар бадани шумо. ҳатто арақи бадани шумо ҳамин гуна бӯй мекунад, бӯи нос мекунад. ва шумо дар маршрутка намедонам дар куҷое кишинед, инро метавонед ки эҳсос кунед. Ва шахсоне ки албатта ки нос мекашанд, инро эҳсос намекунанд, ба хотире ки бинии онҳо аллакай одат кардааст. Инро адаптатсия мегӯянд. Шумо ба бӯи худ одат кардаги ҳастед ва бӯи худро намефаҳмед, вале одамони наздики шумо ин бӯйро мефаҳманд ва барои онҳо фикр мекунам ки ба қавле неприятна аст. Инчунин бисёриҳо мепурсанд ки доктор, нос зарарноктар аст аз сигарет ё ин ки сигарет? Ба ин савол аниқ ҷавоб дода намешавад, ба хотире ки сигарет ҳам ҳар хел мешавад сифаташ ва нос ҳам ҳамин гуна. ва ман маслиҳат медиҳам ки ҳардуи он кадомеш ки набошад, онро истифода намебаред. Агар ки истифода баред, онро тавонед партоед. Дӯстони азиз, акнун ман мефаҳмам ки шумо чӣ гуна метавонед ки аз ин амал, аз ин одат даст кашед. хуб дӯстони азиз, ҳастанд шахсоне ки иродаи қавӣ ва мустаҳкам доранд ва онҳо метавонанд ки ҳамин ҳоло носкаширо партоянд ва носе ки кашида буданд ҳамин рӯз бигзор охирон носи онҳо бошад. Вале бисёриҳо мутаассифона иродаи заиф доранд ва барои онҳо ман 4 қадамро мефаҳмонам ки шумо метавонед ки бо истифодаи онҳо, яъне носкашии худро партоед. Якум қадам ин қонуни якуми нос аст, яъне қонуни носкашии якум. Дар сигор ҳам ҳамин гуна аст. ва ин маънои онро дорад ки шумо вақте саҳар аз хоб бедор мешавед, масалан ҳар рӯз агар соати 7 мехестед, 7-10 нос мекашидед, ҳамин якум носкашии худро ҳар қадаре ки метавонед дуртар гузоред, яъне соати 8 масалан кашед, 9 кашед. ва дуюм носкашии худро агар соати 10 буд, соати 11-12 гузоред, яъне ҳар қадаре ки шумо қувват доред, ҳамон қадар дертар кашед. ва ҳамин гуна шумо бояд дар давоми як ҳафта, максимум гӯем 10 рӯз шумо бояд носро партоед. вале инро шумо бояд муддати дароз давом надиҳед, ба хотире ки дигар партофтан намешавад. дуюм қадам ин албатта ёд гирифтани ягон одати нав аст, яъне шумо метавонед ки ҳар рӯз 30-40 дақиқа машқ кунед ва вақте шумо машқ мекунед, баъзе гормонҳое ҳастанд ки дар бадани шумо ҳосил мешаванд ва гӯем ки ба ҳолати рӯҳии шумо таъсир мерасонад ва гӯем шумо ба қавле ба настроение мешавед. ва ин агар ба шумо одат шавад, ин ҳам метавонад ба шумо кӯмак кунад ки шумо носкашии худро, яъне дигар одатро партоед. сеюм, кӯшиш кунед ки оиди нос умуман фикр накунед. албатта ки ин бениҳоят мушкил аст, вале агар ки ба ёди шумо расид, метавонед ҳамин навори моро тамошо кунед ва ин метавонад сабаби партофтани носкашии шумо бошад. ба хотире ки шумо вақте мебинед ки таъсири он бениҳоят калон аст, зарари калон дорад, ин метавонад шуморо ҳамин хел кунад ки яъне дар шумо мотиватсия пайдо шавад ва шумо носро партоед. чорум қадам ин истифодабарии никотиновая жвачка аст, яъне ҳамон жевательные резинки аст. онро метавонед ки истифода баред. дар таркибашон онҳо миқдори ками никотин дорад ва як муддати кӯтоҳе метавонед истифода баред ба ҷои нос ва баъдтар онро ҳам партоед. хуб дӯстони азиз, ин буд ҳама он маълумотое ки мо ҷамъ кардем ва барои шумо вақт ҷудо карда ва навор кардем ва фикр мекунам ки барои шумо писанд омад. ҳар касе ки мехоҳад партояд, кори худи ӯ аст. ҳар касе ки намехоҳад партофтан, шахсан ба мо на гармӣ меорад ва на хунукӣ. албатта мо ҳар коре ки мекунем аслан аз рӯи дилсӯзӣ мекунем. ҳамин наворҳоро агар ки тавонед вақт ҷудо карда ба ёру дӯстони худ равон кунед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.